Салом, бинандагони азиз, шумо барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Ман Хиромон Бақозода ҳастам. Имрӯз 17 январ. Сархати хабарҳо аз ин қарор аст. Президенти собиқи Украина Петро Порошенко баъди бозгашташ ба Киев гуфт, иттиҳоми хиёнат ба ватанро ҳамчун айбномаи сиёсӣ қабул надорад. Чаро масъулини фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд толори интизориро барои наздикони мусофирон бастаанд? Ҷо ҳай, ҷои нишаст, дусад ҷои нишаст, холигӣ ҳай, берун ба ҷо каросанд. Аз таксиронӣ ба қаиқронӣ як сокини Норак мегӯяд, аз роҳи омӯзишҳои интернетӣ тавонистааст ду заврақе бисозад, ки чун таксии обӣ хидмат хоҳанд кард. Тарзи заврақ сохтанро мо аз сомонаи интернетӣ чанд намуд видеонавору нақшаҳо буд, аморо нигоҳ кардем. Имрӯз 17 январ собиқ президенти Украина Петро Порошенко бо ҳавопаймое аз шаҳри Варшава ба Киев баргашт. Ӯ дар Украина ба хиёнат ба давлат гумонбар мешаваду як моҳи охир дар хориҷа буд. Худи Порошенкову тарафдоронаш парвандаро дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд. Порошенко бо хатари ҳабсу зиндонишавӣ рӯбарӯ шудааст. Таҳаввулоти ахир дар Украинаро ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа пайгирӣ намуд. Петро Порошенко, президенти пешини Украина, ки дар ватанаш нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст, ба Киев баргашт. Ҳавопаймо бо раиси ҷумҳури собиқ, ки ҳоло сиёсатмадори мухолиф аст, тибқи нақша дар фурудгоҳи Жулиании Киев нишаст. Порошенко аз Варшава парвоз кард. Дар фурудгоҳ садҳо нафар аз ҷонибдорони раиси ҷумҳури собиқ ҷамъ омаданд. Дар гузаргоҳи марзӣ барои чанд дақиқа шиносномаи Порошенкоро гирифтанд, аммо баъди эътироз ҳуҷҷатро баргардонданду ба собиқ президент ва гурӯҳи ҳамроҳонаш иҷозати убур аз марзро доданд. Порошенко гуфт, мақомот талош карданд бо баҳонае аз вуруди ӯ ба Украина ҷилавгирӣ кунанд, аммо муваффақ нашуданд. Ӯ ҳамчунин бо тарафдоронаш, ки дар назди бинои фурудгоҳ ҷамъ омада буданд, суҳбат кард. Қарор аст имрӯз дар додгоҳи ноҳияи Печерски Киев муҳокимаи Порошенко баргузор шавад. Додситонӣ тақозо дорад, ки ӯро бо имкони додани гарав ба маблағи 1 миллиард гривна, яъне беш аз 3 миллиард рубл, ҳабс намоянд. Ҳабси хонагӣ низ имконпазир аст. Порошенко бовар дорад, ки ӯро боздошт намекунанд. Тавре қаблан нашрияи «Зеркало недели» бо такя ба як манбааш навишта буд, дар гумон аст, ки Порошенко дар фурудгоҳ дастгир гардад, зеро интизор меравад ӯ ихтиёран ба додгоҳ ҳозир шавад. Тибқи фарзияи тафтишот, Порошенко соли 2014 дар замони раёсати ҷумҳурияш ба ҷудоихоҳони тарафдори Русия дар шарқи кишвараш мадад кардааст. Ӯ ба хиёнат ба ватан ва маблағгузории терроризм муттаҳам мешавад. Баъди боз шудани парванда Порошенко кишварро тарк кард, вале дарҳол изҳор дошт, ки ин сафараш корӣ буда, ба зудӣ бармегардад. Порошенко, ки ҳоло раҳбарии ҳизби мухолифи ҳамбастагии Аврупоро бар уҳда дорад, ин қазияро сиёсӣ медонад ва мақомотро дар саркӯби мухолифон муттаҳам мекунад. 6 январ додгоҳи Печерск амволи Порошенкоро ҳабс кард. Як сол пеш, 17 январ, дар фурудгоҳи Шереметьевои шаҳри Москав як мунаққиди сахти ҳукумати президент Владимир Путин Алексей Навалный боздошт шуд. Ин замоне буд, ки Навалный баъди табобат аз як заҳролудшавӣ дар шаҳри Берлин ба Москав баргашт ва гуфт, ки амри заҳролудкунии ӯро худи Путин додааст. Кремл ҳамеша ин иттиҳомро рад кардааст. Навалныйро баъди 2 ҳафта ба 2,5 соли зиндон маҳкум карданд ва гуфтанд, ки ӯ қарори додгоҳи пешинро дар бораи ҳабси шартӣ вайрон кардааст, вале худи Навалныю тарафдоронаш ҳукми ӯро сиёсӣ меноманд. Дар як соли охир шумори зиёди тарафдорони Навалный ҳабс шудаву бисёр ҳамкоронаш маҷбур шуданд Русияро тарк кунанд. Созмони Amnesty International дар яксолагии ҳабси Навалный хост, ки ӯ озод шавад. Дар минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон давоми чанд ҳафтаи охир шикоятҳо аз эҳтимоли сироят шудани сокинон ба COVID-19 зиёд садо медиҳад. Дар бисёр ҳолатҳо аз сироятшавии тамоми аъзои оила хабар медиҳанд. Вале мақомот ҳамон гуна ки давоми наздики 2 соли охир дида мешавад, Ё вуҷуди мавҷи нави коронавирусро рад мекунанд ва ё аслан дар ин бора суҳбат намекунанд. Хабарҳои расмии рӯзҳои охир асосан дар бораи эмкунии мардум бар зидди коронавирус иттилоъ медиҳанд. Вале ёфтаҳои хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки ҳафтаҳои охир дар Тоҷикистон чандин ҳолати гирифторӣ ба COVID-19 тасдиқ шудааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин мавзӯъро таҳқиқ карданд. Ин натиҷаи тести як сокини шаҳри Душанбе аст, ки нишон медиҳад ба COVID-19 мубтало шудааст. Ин нафар нахост ному насабаш зикр шавад, вале дар суҳбати бидуни микрофон гуфт, нахост ҳамсараш ва баъдан дигар аъзои хонавода ба коронавирус сироят шуданд. Дар дасти Радиои Озодӣ феълан натиҷаи ташхиси 3 нафар аст, ки нишон медиҳад соҳибонашон ба COVID-19 мубтало шуданд. Ҳатто яке аз ин санадҳоро Пажӯҳишгоҳи тиббии профилактикии Тоҷикистон, як ниҳоди зертобеи Вазорати тандурустӣ додааст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам шикоятҳо аз гирифтор шудан ба COVID-19 ва ё бемор шудан бо нишонаҳои коронавирус зиёд шудааст. Аз ҷумла рӯзноманигор Зебо Тоҷибоева навиштааст, ҳамроҳ бо духтараш бо нишонаҳои сироят ба коронавирус бистарӣ ҳастанд. Чандин корбари дигар ҳам айни ҳамин шикоятро доранд. Вале сарфи назар аз ин ҳуҷҷатҳо, ки гирифтории сокинонро ба COVID-19 тасдиқ мекунад, Вазорати тандурустии Тоҷикистон дар ин бора ҳеҷ хабаре намедиҳад. Рӯзи 17 январ дар ин ниҳод аз додани ҳамагуна посух ба хабарнигорони Радиои Озодӣ худдорӣ карданд. Дар ташхисгоҳҳои шаҳри Душанбе ҳам, ки ин шабу рӯз серодам ҳастанд, аз суҳбат дар ин бора худдорӣ мекунанд. Мудири як ташхисгоҳи хурди пойтахт ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳамарӯза 3 то 4 ҳолати нави гирифторӣ ба COVID-19 ро сабт мекунанд. Ин масъул гуфт, ҳамарӯза маълумоти беморони навро ба Вазорати тандурустӣ мефиристанд ва омори ниҳоиро бояд аз мақомот пурсон шавем. Дар чунин вазъ як суол норӯшан мемонад, ки чаро Вазорати тандурустии Тоҷикистон аз пахши омори гирифторшудагон ба COVID-19 худдорӣ мекунад. Пештар низ мақомотро барои пинҳонкорӣ дар ин самт танқид карда буданд, вале мақомот ҳамеша ин танқидҳоро рад карданд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Мусофирон мегӯянд, масъулони фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд дар маркази вилояти Суғд иҷоза намедиҳанд наздиконашон, ки барои пешвоз ё гусели онҳо омаданд, вориди толори интизорӣ шаванд. Даҳҳо нафар дар сардии зимистон пушти дарҳои толори фурудгоҳ монданд ва масъулони фурудгоҳе, ки соли пеш дар як маросими ботантана боз шуд, бо баҳонаҳои мухталиф, мисли ин ки аз сироятшавӣ ба коронавирус пешгирӣ мекунанд, дарҳоро барои мардум бастанд. Норизоияти мусофирону наздиконашон аз ин ҳолатро ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ шоҳид шудааст. Мусофирон ва мизоҷони хатсайрҳои ҳавоӣ иддао доранд, ки дар фурудгоҳи Хуҷанд на ҳама ба толори интизорӣ имкони даромадан доранд. Пайвандони мусофирон маҷбуранд соатҳо дар беруни бино барои гуселу пешвози наздиконашон мунтазир нишинанд ва танҳо аз тиреза метавонанд бубинанд, ки мусофирон омаданд ё рафтанд. Ман писарчамо пусондани якта ҷиянаман. Ҳамин даромадани дарун ба намудосиам ҷои вай набудааст. Штами гусел гусел кардан ба зал набудааст. Берума истодем. Як 15 минут боз истодем. Дарун ба ҷо ҳай, ҷои нишаст, дусад ҷои нишаст холигӣ ҳай, берун ба ҷо каросанд. Вообще ҳамин ҳама мардума берун ба ҷо караги, дарун ба берун ба хунук истодем. Дар дигар ҷоҳо бемалол мебиед, ягон фақат проверка мекунад, бора лентакито мегурзонед, телефонтонро боло столби мемонед, худатон мегузаред, телефонтонро мегиред, сумкатонро мебардоред, медоред, меред. То даромада рафтани клиента вай ба заложидани ҳамунҷо истодам ҳақ дорам. То паги рӯз истодам ҳақ дорам. Фақат инҷо мумкин нест. Фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ягона ва калонтарин фурудгоҳ дар шимоли Тоҷикистон аст, ки барои равуои мусофирон фаъолият мебарад. Соли гузашта Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, низ борҳо ба ин фурудгоҳ омад ва бинои навсохту майдони онро бо муҷассамаи дуои модар ифтитоҳ кард. Вале масъулони фурудгоҳ дар суҳбати ғайривидеоӣ мегӯянд, толори интизорӣ ҳоло ба куллӣ омода нест ва як сабаби нагузоштани пайвандони мусофирон ба дохили бино барои пешгирӣ аз бемории ҳамагир рабт дорад. Дурун назди гармтар, гарм назди ин по дард мекунад. Мусофир мо. Пеш нағз буд. Аммо дурума дорамда бемор ва терминал ҳам диям чанд бор ва прокураги башканам. Ҳозир просто намедонам инҷо намонсус. Ҳоло рӯзона даҳҳо ҳавопаймо аз ин масир парвоз мекунад ва аз ҳар минтақаи Тоҷикистон мардум меоянд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд гуфтанд, ки баста будани марзҳо ва коҳиши парвози ҳавопаймоҳо байни Тоҷикистону кишварҳои дигар дар тақрибан як соли гузашта бар зарарашон анҷомид ва ҳоло ҷонибдори зиёд шудани парвозҳо ҳастанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Заврақ сохтан мақсад чӣ хел бошад? Як сокини шаҳри Норак ҳунари таксирониро яксӯ гузошта аз пайи заврақсозӣ шуд. То ҳол ду заврақе ки сохтааст аз рӯи обҳои Норак гардиш мекунад ва умеди ӯ ин аст, ки дар оянда чун таксии обӣ ба мардум хидмат хоҳад кард. Албатта маълум нест, ки оё ин қайиқҳои сокини Норакро аз назари меъёрҳои бехатарӣ мутахассисон ҳам санҷидаанд ё не ва барои интиқоли мардум дар рӯи об иҷоза мегирад ё на. Вале созандаи заврақҳо умедвор аст, ки ҳунараш метавонад дар оянда барои ҳаракати сокинон дар обанбори Норак хидмат кунад. Ҳамкорам Зарангизи Наврӯзшоҳ кори заврақсози ҷавонро қисса мекунад. Собир раҳбари як ширкати таксиронӣ дар Норак аст. Берун аз кор қайиқронӣ мекунад. Ин заврақро вай бо дастони худ сохтааст. Бо он Собир ва дӯстонаш дар дарёи Вахш сайр мекунанд. Мо фикр кардем, ки ҳамин заврақ сохтан мақсад чӣ хел бошад? Мо ҳудаи ҳамин кор мерӯем, намерӯем, чунки дар шаҳри мо бисёр кӯлу дарё ҳастай. Ба Собир Саторови 32сола дар ин кор интернет кӯмак кард. Тарзи заврақ сохтанро мо аз сомонаи интернетӣ чанд намуд видеонавору нақшаҳо буд, аморо нигоҳ кардем. Ба гуфтаи ин ҷавони тоҷик, сохтани заврақ осон ва арзон набудааст. Барои ин ӯ ҳазорон сомонӣ сарф кардааст. Собир мегӯяд, мошинашро фурӯхт то заврақ бисозад. Маҳсулотое ки дар ин истифода бурдем, беҳад ба нархи гарон харидем. Собир Сатторов бовар дорад, чунин заврақҳо дар бозор қиматанд. Аз ин рӯ ӯ мехоҳад корашро идома диҳад. Ҳосили кораш то ба ҳол ду заврақ аст. Ӯ инро оғози кор медонад. Дар оянда бо бисёр нақшаҳо ҳастай, дигар намудаш, дигар тарзи ҳамин заврақ. Дар оянда мо кормона давом метиҳем. Онҳое ки бо заврақҳои сохтаи ӯ ба сайри баҳр баромадаанд, ба осонӣ бовар намекунанд, ки ин натиҷаи кори як ҷавон аст. Гуфтем, ки айдаста меояд, намеояд, ки ӯ шурӯъ кард ба кори сар кардан. То хӯрем кататса кардем, маъқул мономад. Мо беҳад хурсанд шудем. Қайиқрони ҷавон мегӯяд, заврақи ӯ тавони бардошти то 800 килоро дорад. То 10 нафар метавонанд бо он ба сайри дарё бароянд. Ҳоло аз заврақҳои ӯ танҳо дӯстону наздиконаш истифода мекунанд. Аммо бовар дорад, дар оянда ин кори ӯ метавонад дар истифодаи умум қарор бигирад ва ба сайёҳон хизмат кунад. Собир ҳоло заврақҳояшро дар хона месозад. Умед дорад, рӯзе талабот ба кораш зиёд мешавад ва бо заврақсозӣ ба соҳили мурод хоҳад расид. Тимур Қулибоев, яке аз домодҳои бонуфузи президенти нахустини Қазоқистон Нурсултон Назарбоев, аз мансаби раиси Отамакон, палатаи миллии соҳибкорон истеъфо дод. Инчунин имрӯз Самад Абиш, бародарзодаи Назарбоевро аз мақоми муовини раиси Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон гирифтанд. Дар давоми 4 рӯзи охир дасти кам 4 узви хонаводаи Назарбоев аз бархе мақомҳои калони худ маҳрум шуданд. Бонуфузтарини онҳо домоди миёна Тимур Қулибоев аст. Ҳамсараш Динора Қулибоева, духтари миёнаи Назарбоев, дар рӯйхати Форбс Қазоқистон дар ҷои панҷум аст. Ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Одноклассники ва Твиттер пайдо кунед.